BMW Qosh, soли барориш 2008. Мошин вагонни дӯстон. Ҳамин пешанда 4 паҳроникои пеш. Ҳамин намуди бернаи мошин. Ҳуҷҷатош токе? Як сола. Ҳуҷҷатош техасмотидаш 1 солина иҷозати ойнаш набудааст. Ҳамин қафош миям 4 паҳроникои қафо. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, ойначаҳош электроника, коробкаш автомат робот дӯстон. инҷа CD-плеер дорад, бортош компютер, климат контрол, мультирол, ҳама наворотҳои ин замона. Пробегаш 342 000 км пробег. рӯлошам лифт. ин ҳолати салони мошин сиденияш кожани мебошад, боз сиденияш лифт. Чӣ хеле ки дида истодед, сидения лифт. боз инҷа люкам дорад. ин ҳолати салони қафои мошин дӯстон, бисёр дар як ҳолати хуб. мотор 2.8 сӯзишвориш бензин. расход чанде? расходаш 12 литр ки 100 км мегардад. мошин чӣ хеле ки дида истодед, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нархи мошин 130 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 606 20 02. Chevrolet Cruze, соли барориш 2009. мошин вагонни. мани намуди бернаи мошин. ин қафош ба 4 паҳроникои қафо дӯстони азиз. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, 2 ойначаҳои пеш электроника, коробкаш автомат. ин дута сиденияи пеш гармухнук дӯстон, сентр замок дорад, монитор дорад, CD-плеер, мультирол, рӯлош лифт, калиташ стоп старт. пробег чанд тако? пробегаш чанд та? ҳай чешмон накоси ё. пробегаш 91 000 км пробег. дӯстон кам гаштаги мошин. мани ҳолати салони қафои мошин. сиденияш кожани дӯстон. мотор 1.6 екатек, сӯзишвориш бензин. расход чанде? расход номаълум гусосиян мошин чунки вагонни дӯстон. нархи мошин 70 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 702 00 00. Hyundai Avante, соли барориш 2008. мани намуди бернаи мошин дӯстони азиз. намуд аз қафои мошин. 3 паҳроникои қафо. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, сентр замок, ойначаҳои пеш электроника, коробкаш автомат титроник, дута сиденияи пеш абагриф сидени, инҷанда ауксош аст дӯстон. CD-плеер дорад, магнитофон дорад, пробегаш 79 000 км пробег. мошин кам гаштагӣ, мультирол, рӯлош лифт. мани ҳолати салони мошин. мани ҳолати салони қафои мошин. мана боз мани мобайнашанда мини бар дорад. мана мотор 1.6 сӯзишвориш бензин. расходаш 6-7 литр ба 100 км мегардад дӯстон. мани ҳолати мотори мошин. нархи мошин 80 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 622 64 64 93 876 00 08. Mercedes Benz, соли барориш 2001 дӯстон. манин
намуди бернаи мошин пешанда 6 паҳроникои пеш ҳуҷҷатош то моҳи майи соли 2022 мани намуд аз қафои мошин 4 паҳроникои қафо ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем дохили салон 4 электропакет коробкаш автомат инҷа ду сиденияи пеш обогрев сидений сентр замок дорад cd-плеер дорад мультирол рӯлош лифт пробегаш 143 000 километр пробег ин ҳолати салони мошин боз сиденияш лифт дӯстон ин ҳолати салони қафои мошин мотор 2 компрессор дӯстон сӯзишвориш газ бензин гази евро 4 расход чанде расход номаълум гусосия ин ҳолати мотори мошин нархи мошин 57 000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 957 00 01 Opel Astra G соли барориш 2003 мани намуди бернаи мошин инҷои будааст дӯстон мани намуд аз қафои мошин ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем дохили салон ду электропакет яъне ойначаи пешшав электроника коробкаш механик инҷа cd-плеер дорад пробег 191 000 километр пробег ин ҳолати салони мошин сиденияш лахтагин ин ҳолати салони қафои мошин салонушам хуб дӯстон мотор 1.6 1.1 сӯзишвориш газ бензин гази евро 4 расход чанде ко расходаш 10 газгирӣ 80-85 километр мегардад мани ҳолати мотори мошин нархи мошин 58 000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 835 16 01 Opel Astra G соли барориш 99 мани намуди бернаи мошин дӯстони азиз мани намуд аз қафои мошин ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем дохили салон коробкаш механика ва инҷа cd-плеер дорад пробег 270 000 километр пробег ин ҳолати салони мошин аҳволи сидениё рӯйкашҳои замонавӣ кшидагӣ дӯстон ин ҳолати салони қафои мошин мотор 1.6 прасой сӯзишвориш бензин расходаш 7 литр ба 100 километр мегардад мани ҳолати мотори мошин нархи мошин 38 000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 889 78 20